Нуриддин Қаршибоев, раиси анҷумани расонаҳои мустақили Тоҷикистон мегӯяд, тӯли як соли ахир аз хидмати ширкатҳои ҳавопаймоии Тоҷикистон тақрибан даст кашидааст. ӯ ки ба хориҷи кишвар зиёд сафар мекунад, гаронии қимати чипта ва хидматрасонии начандон хуби ширкатҳои ҳавопаймоии дохилиро сабаби чунин тасмимаш унвон мекунад. Як соли охир бештар аз тариқи Тошканд сафар мекунам, зеро аз тариқи Тошканд билети ҳавопаймо ба Аврупо қариб 1 баробар арзон аст. ҳатто нисбат ба ширкати туркӣ арзонтар аст. атрофи нуқтаҳои чиптафурӯшӣ дар Душанбе ки солҳои қаблӣ ҳатто навбат меистоданд, харидорон ангушшуморанд. он теъдоди ангушшумори муштариён чиптаи ширкатҳои ҳавопаймоии русӣ ва ё дигар кишварҳоро мехаранд, ки каме ҳам аз чиптаи ширкатҳои ватанӣ арзонтар аст. нархҳои мо қиматтар, сифаташ ҳам самолёт ҳавопаймо пасттар, сатҳи хизматрасонӣ паст назар ба дигар давлатҳо, назар ба эрастам на турецкие авиалинии аз они мо хеле паст. афсус. ҳамин аст ки фурӯши чипта, махсусан чиптаи ширкатҳои ҳавонавардии Тоҷикистон дар бархе аз дуконҳои чиптафурӯшии Душанбе то 70% коҳиш ёфтааст. гаронии нарх муштариёни тоҷикро маҷбур кардааст ки кишварҳои ҳамсоя, махсусан Узбекистонро барои сафар ба хориҷи дур интихоб кунанд. мисол вақте ҳисобитоб мекунӣ, тақрибан 50-60% ба ёд мисол арзон мегиранд билет аз Ташкент. мисол Самарқанд, Бухоро, ҳамон шаҳрҳои Ӯзбекистон мисол уеш ки ба роҳ мераванд, ба такси, ба автобус, уеш ба мисол ҳавопаймо мераванд. дар ҳар ду ҳолат аз он ҷо билет арзонтар меёбад. ба ҳамин хотир як сабаби ҳаст мешавад гуфта ки мисол аз Тоҷикистон қиматҳо фурӯ чипта хеле мисол кам шудааст. ширкатҳои ҳавонавардии Тоҷикистон чун ҳамеша иллати гаронии нархи чиптаи тайёраҳоро марбут ба гаронии қимати сӯзишворӣ медонанд. аммо бар изофаи гаронии нархи чипта бо таваққуф дар фурудгоҳи дуюм ба нуқтаи аслӣ парвоз кардани тайёраи ширкатҳои дохилӣ, мусофирони аслӣ, махсусан муҳоҷирони кории тоҷикро маҷбур кардааст ки роҳи дигари сафар ба хориҷи кишварро пайдо кунанд.